дар шаҳри Хуҷанд ба рӯзноманигорон ва мутахассисони ҷавони ин соҳа семинари 2 рӯза ташкил гардид. Онро Эътилофи бонувони журналисти Тоҷикистон барои баланд бардоштани дониши ҳуқуқии хабарнигорон ва ба ҳам ҷамъ намудани гурӯҳи журналистони зан ба роҳ монданд. Семинари мазкур аз 2 бахш иборат буд. бахши аввал дар бораи журналистика ва бахши дуюм дар бораи ҳуқуқҳои журналистон ва умуман дастрасӣ ба иттилоот ки аз ҷониби медиа-юрист пешкаш мешавад. дигар ин ки бо роҳандозӣ кардани тренингҳои мазкур ки чунин тренингҳо дар дигар вилоятҳо ҳам баргузор мегарданд, аз ҷумла дар вилояти Хатлон ва дар дигар минтақаҳо, дар шаҳри Кӯлоб, дар шаҳри Қурғонтепа, Бухта. Ва мақсад ин аст ки бо истифода аз таҷрибае ки мисол гурӯҳи ташаббускории рӯзноманигорони вилояти Суғд дорад ва аз он таҷрибае ки журналистони Душанбе доранд, инро якҷоя карда як модели хубу беҳтар пайдо намуда ва онро дар дигар минтақаҳо низ роҳандозӣ карданд. Яъне ба ҳам овардани бонувони журналист ба хотири ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо, ба хотири пешбурди корҳои онҳо ва роҳандозӣ кардани лоиҳаҳои муштарак. бо ташкили семинари мазкур Эътилофи бонувони журналисти Тоҷикистон мехоҳад барои рушди журналистикаи бонувон дар тамоми минтақаи кишвар саҳм гузорад ва ба ин васила дониши ҳуқуқии онҳоро баланд созад, то ин гурӯҳи бузург тавонанд дар ҳамкорӣ ва иттифоқӣ масъалаҳои баҳсбарангезро на танҳо дар сатҳи дохиле, балки бурун марзе мавриди таҳлил қарор бидиҳанд. то чӣ андоза муваффақ шуданро ман мисол пешгӯӣ карда наметавонам, аммо шурӯъ кардан аз чизе хуб аст. вақте ки нақша мекунед, вақте ки ният доред ба хотири сарҷамъ кардани ҳамкасбон, ба хотири пешбурди самти журналистика дар минтақаҳо, фикр мекунам ин аллакай худаш як плюси калон ё як муваффақият аст. ва бовар дорам ки аз ҷониби дигар ҳамкасбон ин иқдомҳо дастгирӣ меёбанд барои он ки мебинам дар гурӯҳҳои алоҳида ки бонувони журналисти вилояти Суғд чӣ қадар фаъол ҳастанд ва кӯшиш мекунанд ки дар чорабиниҳо якҷоя бошанд. ҳатто вақте ки масъалаи марз низ ба вуқӯъ омад, чӣ тавр бонувони журналист ҳам аз вилояти Суғд ва ҳам аз пойтахт якҷоя шуда ба маконҳои назди сарҳадӣ сафар карданд, аз он ҷо гузоришҳо омода карданд. яъне ана ҳамин корҳоро бояд дар якҷоягӣ мо анҷом диҳем дар ҳамкорӣ бо якдигар. фикр мекунам ки ин қадами аввалин аст ва он агар мо сатҳи баланд ё ба садфоиза ҳам муваффақ нашавем, минбаъда онҳое ки ин корро давом медиҳанд албатта ки ба як чизи хуб ноил мешаванд. барои гурӯҳи бонувони журналист тренер Ҷамшиди Маруф тарзи пешниҳоди маводро ба таври интерактивӣ ва замонавӣ пешниҳод кард. Масалан, вай оид ба тарзи дуруст омода кардани подкаст маълумот дод, то журналистон аз он истифода намоянд. дар подкаст вақте ки шумо мондед подкастро гӯш мекунед, шумо аллакай медонед кадом подкаст ба дар омадед, шумо аллакай асараш мемонед ва хоҳед то охирша гӯш мекунед. ва барои подкаст зарурат надорад ки мобайнашу шумо напоминат кунед ки ман фалони шумо подкасти маро фалона мешунавед. Не, дар аввал як бор мегӯям ва охир ба ҷамъбаст мекунам тамом. чунки шумо подкасти як бор мондед ё аз аввал то охир ё гӯш мекунед ё то мобайн, агар маъқул шад то мобайнашо гӯш мекунед меравед. бисёртар дар жанри мусоҳиба тайёр мешавад подкастҳо ва дар он ҷо масалан суҳбатҳо ҳастанд, суҳбатҳои хос ки масалан вобаста ба ин он мавзӯъҳои гуногун ҳастанд. масалан мо ҳам наздики подкаст силсила подкасти худамон тайёр кардем вобаста ба маро бишунам ном дошт, вобаста ба дар бораи кӯдаконе ки ятим ҳастанду хатмкардагони мактаби интернатҳо ҳастанд ки онҳо масалан дар бораи худашон гап заданд, бо психологи дигар ва аз ҷумла ба ин монанд дигар подкастҳо ҳастанд. гурӯҳи бонувони журналист дар вилояти Суғд аз ташкили чунин семинари омӯзишӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. онҳо низ барои дар ҳамкорӣ бо журналистони дигар минтақаи кишвар омодагии худро изҳор карданд, зеро кор дар иттифоқӣ ва ҳамҷоягӣ боиси рушди журналистика ва саривақт пешниҳоди вокуниш ба масъалаҳо мегардад. инчунин барои ҳимояи манфиатҳои миллӣ мусоидат хоҳад кард. ҷолибияти ҳамин барномаро ман ба худ имрӯз дарк кардам ва метавонам оянда дар расонаҳои худ яъне аз ҳамин истифода барам. оиди кепшен, яъне оиди чӣ гуна тайёр кардаи барномаҳо, чӣ гуна дар ҳамин расонаҳои ваи мо телевидение метавонем, яъне тариқи яъне чӣ аст
истифодаи ҳамин барномаҳоро ба мо нишон доданд ва мо метавонем фаровон аз инҳо истифода барем, чунки диққати аудиторияро бештар ҷалб намоем. гузориши мафношкурова, Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.